آرون افشار. جانم باش نوشدار و بعد مرگ فایده نداره. جانم باش رخ نمایان کن و این ماه شب تابانم باش. جانم باش داد از دل بیقرارت شدن ای فریاد از دل. صبر من رفته دگر برباد از دل. داد از دل داد از دل. دیوانه و دیوانه و دیوانه و مستم. غیر از تو و غیر از تو کسی را نپرستم. салом дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат. дӯстони азизам, аз ҳаматон миннат дорам. хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. завтракда барои кӯдакҳо бутерброд тайёр кардастам. хлеби багет фитнеса гирифтаинам, хелтуну как мебурем. чӣ намуд хлебе ки дошта бошоед хонада мешава истифода бурда, леки ҳами именно хлеби багет фитнес беҳад бамазаяй. хлебам хеле тунукак бурида, болошда творожный сыр шакидам, шпинат мондум, листаки шпинат, баъд помидора якумам хел саҳат мондум, накимада маҳқул наштак бо гирифта ду тақсиме када мондум ҳамаша. завтраки осонаки бамазаи кӯдак хӯрак мешава. инам хел бутербродо тайёр шудан. завтраки осонаки бамазаи полезное мешава. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷада интернет-магазини тилоя барои шумо тавсия додастам. зани тоҷикай да ватсапа магазин дорад, да телеграмам. ҳар душа силкаи ҳар дуи магазиношона да якум комментария мемонам. марҳамат дароен. касе ки ватсап дора ватсап дуроя, телеграм доштагио телеграм тамошо кунен. бениҳоят тиллоҳои хушрӯ доранд магазиношонда. чала, ҳалқа, цепочка, браслет, мусулманская одеждая мефрӯшанд. шарфу румулои ҳар хела доранд. бо нархи дастрас скидка мекунанд тона. дароен тамошо кунен, маъқул боша харидорӣ кунен барои худтон. барои обеди ош тайёр кардастам. инам хелдадек 1/2 стакан равғана рехта, 800 грамм гӯшта андохта бирён мекунем. иҷаҳози ман 1 кило бринҷа ош мекунам. да 1 кило бринҷ 1/2 стакан равған андохтам. мешава ки агар хеле се равғанака дӯст дорен 2 стакан андозен. баъд хай гӯшта ба хоси худтон чанд қадаре ки андозем. ман хеле сергӯшта кардам. шавари ман оши сергӯшта дӯст медорам, барои ҳамин бисёртарак андохтам. гӯшта бирён кардаму баъд 2 пиёз, 1 пиёзи сурх, 1 сафед пуст када реза када андохтам. пиёзам сурхак мекунем. баъд ман оши сурхи суб сурхака дӯст намедорам, барои ҳамин пиёза бисёри баъд бирён намекунам. пиёза андохтам дар дег то бирён шуданша. иҷада сабзӣ реза кардастам. 1/2 кило сабзӣ гирифтам. инам хелбади пиёз бирён шудан. сабзия меандозем. ягон 10 минут бирён мекунем. тамом сабзиёи россия бисёр бирён кунӣ об мешава даруни ошда. баъди хеле тунука ки баъд реза кунен мешкана. барои ҳамин ина бинем камтар хеле ғафстарак реза кардагиём. ягон 10 минут бирён шуд. баъд 2 литр оба да дег рехтам. да 1 кило бринҷ 2 литр об рехтам. намак эчи нахути тар кардагӣ надоштам, барои ҳамин наандохтам.
чӣ намуд приправае ки хоҳен ҳавае истифода кунен. Ман зираю ғураи гашнич андохтум, намак рехтум дегда. хабу намакша мебинен каму зиёдша туғрӣ мекуне. Зербаки ош 20 минут ҷӯшидак, баъд бринҷа андохтум. Пешаки бринҷа шушта 10 минут тар када мондагӣ будам. Инам хел хушрӯ када ҳавор мекунем. об ай бринҷ 1 сантиметр боло боша. Агар обуш зиёдтарак биёя, оши мулоимаки безеб меша. Хушрӯҳак аҳамиятиян ҳаминушда. инам хел оби бринҷ ҷӯшида қоқ шуд. кришкаша мепӯшем, газа паст мекунем, мемонем ҳами хел 20 минут ё ин ки ним соат меиста тайёр мешавад. инам хел аймобай ним соат гузаштак ошмонам тайёр шуд. ҳози алараш карда табақуда мебардорам. инам хел оша табақда бардоштум. салати свежи тайёр кардем. ҳозир мешинем абед мекунем ба ҳама иштиҳои таом. оши ҳам ба мазаштагӣ буд, ҳам хушрӯ. ана иҷада боша хомшӯрбо тайёр кардастам. бои дигар рӯзай якта хоҳарак хоҳиш кардагӣ буд ки апа тарзи тайёр кардани хомшӯрботуна нишонтиен. И барои тияи хоҳарҷони ма. инам хел дадек оба рехта. дута устухони калон да маразилка доштум. гирдакошда гӯшто бисёрай ҳавая андохтум. 1 пиёла нахӯд ҳами хел ним соат ҷӯшидак. инам хел кафк бировард. кафка коша гирифта мемонам бо ҳами хел 2 соат меҷӯша то гӯштакош мулоим шудана. инам хел аймобайн 2 соат гузашта гӯшто ҷӯшида мулоимаки хушрӯ шуд. баъд якта помидора чорбула када андохтум. якта сабзи хайпуст када реза када андохтум. картошкая аймобайнуш хели дублаки накардам, ҳам хел мондум. баъд хонада болгарский перец набуд. шумо дошта бошен андозем ба маззатарак мешавад. пиёз гирифтум 4та реза када андохтум дарунушда. ҳами хел бо 1 соати дига меҷӯша, баъд тайёр меша. хабо лаврови лист, зира, мурч, чӣ намуд приправае ки хоҳен ҳавая меандозем. намак. инам хеле ба нами тарз 1 соати дига меҷӯша, тайёр меша. инам хел хомшӯрбо тайёр шуд. косода бардошта ҳозир абед мекунем. обши 3 соата тайёр шудак. 2 соат ҳамо гӯшт худаш тоқа меҷӯша кати об, баъд бо кати маҳсулотош 1 соати дига. обши 3 соата. ана инуш боша бо дигар рӯзай абетида картошкаю тухм бирён кадагӣ будам. кӯдакҳои ма картошка бирёна дӯст медоранд. прогулка биромадагӣ будем. баъд ай пешум якта магазини гул биромадак. хайдр омадам тамошо кардам. якташ маҳқулшда гирифтум. ина овардам, ҳозир тюбикда мешинонам.
мақсудҷона парикмахерда запис кадаги будум. Гирифтум омадум шен иҷа муйсарша паст кадестай. Ҳамиҷая дӯст медора бачаҷунима. Мошинчои ҳар хела дура маҳқулайша. Инам халмуи сари мақсудҷона паст када шуде. Бо кам тараки дига шишт бозӣ кад, баъд буромада рафтем. Айҷа буромадем, детмир дуромада яду чизои дар кори ман гирифтум, навор накаду. Ҳамаи кором набуд када шуде, манак меравем тарафи хона. ана иҷада боша бо дигар рӯзай ҳамсоям кӯдакошуна гирифтанд. Ман мақсудҷону шаҳрибония гирифтам. Додо питса омадем. Ин иҷа хай хурданӣ заказ кадем бо ҷои бозӣ дура кӯдакои агар бозӣ кадан. Озя иҷа меброем, баъд меравем бо плашадка. ай додо питса буромадем, ҳамсоям хай тарафи хонаи хичон рафтанд, мо тарафи хонаи хидмон омадем. Мақсудҷон бо плашадка гуфт овардумша ин иҷа бозӣ кадестай. аз иҷа меброем, баъд меравем хона. Даҳмиҷа навора ба охир мерасонум. Хайр дӯстони азизи ма, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад то навори оянда. И охири наворда хаями видеои мақсудҷона как всегда кам тараки мемонам. Маъқул бошад туна тамошо кунед.